ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Суханҳои Камару Усман ва Колби Ковингтон баъди муҳориба, визифи Ҳамзат Чимаев ба чемпион ва Нейт Диаз, ҷавоби Нейт Диаз ба Ҳамзат Чимаев ва ҳамчунин суханҳои роҳбарои ташкилоти Eagle FC оиди чемпион Фаридун Одилов. Лайкро зер кунед, мо бошанд наворро оғоз мекунем. Топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Колби Ковингтон баъди муҳорибааш зидди чемпион Камару Усман фикроша баён кард. Биёин суханҳои ӯро гӯш мекунем. Ман албатта ки аз баромади худ фахр мекунам. Ман дар ин муҳориба бояд ки ғолиб мешудам. Муҳориба хеле наздик буд. Ман сидқан фикр кардам ки 3 раундро ман ва 2 раундро ӯ гирифтааст. Ин чиз хеле наздик буд. Ӯ маро аз пой афтонд, ман ҳам ӯро ларзондам. Ман фикр мекунам ки мо кори нотамом дорем. Ман тайёрам ки хиди ҳозир боз 5 раунди дигар ҷангам. Ман ин чизро ҷиддӣ гуфта истодам. Ман бо ӯ ҳоло кори худро ба анҷом расондагӣ нестам. Ман бо любой ҷангвар меҷангам, то ин ки боз ба ман муҳориба зидди Усман диҳанд, гуфтааст Ковингтон. Дӯстон, ман фикр мекунам ки вақте ки муҳориба чунин наздик ба анҷом мерасад, доимо чунин баҳсҳо мешаванд. Ва ҳамчунин ман боварӣ дорам ки Ковингтонро гузаштан барои дигар ҷангварон хеле душвор мешавад. Ва агар ки дар ҳақиқат ӯ як-ду ғалабаи дигар ба даст биёрад ва Усман карьерашро ба анҷом нарасонад, пас шояд ки UFC сеюм муҳорибаи онҳоро ташкил кунанд. худи шумо сеюм муҳорибаи онҳоро дидан мехостен ё не? Чемпиони UFC дар вазни нимёна, беҳтарин ҷангвари панд фур панд, яъне новобаста аз вазн Камару Усман, баъди ғалаба оиди рақибаш Колби Ковингтон фикрҳои худро баён кард. биёин суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ҳамчун ҷангвар ман ӯро эҳтиром мекунам. ӯ беҳтарин ҷангвари вазни нимёна баъди ман аст. ӯ ба монанди мех сахт аст. Колби ба бисёри одамон ва ҳамчунин ба худи ман низ маъқул нест, аммо ман бояд ӯро ҳамчун конкурент эҳтиром кунам. ҳозир ман гуфта наметонам ки мо боз ҷангида метонем ё не. ин шахс ҷангвари сахтае. агар ки ӯ вазифаи худро ба анҷом расонда ва боз барои муҳориба зидди ман баргарда, пас ман дар ҳамин ҷоям ва ман тайёрам, гуфтааст Усман. ва дӯстон, баъди ин муҳориба ситораи UFC ҷангвари бебоғ Ҳамзат Чимаев ба Камару Усман, Колби Ковингтон ва Нейт Диаз муроҷиат кард. ӯ дар твиттери худ чунин навишт: табрик, кори беҳтарин бародар Усман. ман ба сари ту омада истодам. ман омада истодам. Колби Ковингтон, Нейт Диаз, навиштааст Чимаев. ва дӯстон, аз суханҳои Чимаев фаҳмида мешавад ки ҳадафи ӯ камарбанд аст ва барои бо чемпион ҷангидан ӯ бояд ки бо чунин рақибон ба монанди Нейт Диаз ва Колби Ковингтон ҷангад. барои ҳамин Чимаев якбора ба ҳар сеяш визов дод. дӯстон, ба фикри худи шумо Чимаев Ковингтонро гузашта метона ё не? метонем фикротона нависен. баъди ин суханҳои Ҳамзат Чимаев, Нейт Диаз ба ӯ дар твиттер ҷавоб дод: агар ки Чимаев Камару Усманро зада тавона, пас шояд ки ман бо ӯ вохӯрам, навиштааст Диаз. дӯстон, хотиррасон мекунем ки аз рӯи шартнома Нейт Диаз дар UFC як муҳорибаи дигар дорад ва шояд ки ташкилоти UFC сеюм муҳорибаи ӯро бо Конор Макгрегор ташкил кунад. шаби гузашта президенти ташкилоти Eagle FC Шамил Завуров оиди саҳнаи муҳорибаи навбатии чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов фикроша баён кард. мо Фаридун Одиловро рӯзи 10 декабр дар қафас мебинем. ин охири сол мешавад ва моро турнири беҳтарин интизор аст. фавран ба шумо мегӯм ки рақиб Марсио Сантос намешавад. ҳозир мо шартномаро интизорем, то ин ки ин муҳорибаро расман эълон кунем. агар ки Фаридун ғалаба ба даст биёрад, пас ӯ бояд ки камарбанди худро зидди Александр Шлименко ҳимоя кунад. ин муҳорибаи хеле ҷиддӣ ва арзанда хоҳад шуд, гуфтааст Завуров. ва дӯстон, ин аллакай хабари хуб аст. мо аллакай саҳнаи баргаштани Фаридунро медонем. акнун номи рақибро интизор мешавем ва баъд худи муҳорибаро. хотиррасон мекунем ки Фаридун Одилов охирон муҳорибаи худро рӯзи 9 феврал зидди Сергей Калинин гузаронида буд ва акнун моҳи декабр бармегардад. мо ба Фаридун омодагии хуби беосеб ва албатта ки ғалаба орзумандем. дӯстон, дар ҳамин ҷо навор ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.